ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, хоҳарон, модарони меҳрубон, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, имрӯз барои шумо як влоги мотиватсионӣ омода кардам. фикр мекунам ки ба шумоён писанд меояд. марҳамат, тамошо кунед. имрӯз территорияи ҳавлиро баъди краскаи фасад уборка мекунем ва пагоҳ даруни хонаро уборка мекунем ва мехоҳам ки шумоён низ аз ин мотиватсия гиред. марҳамат, бо мо бошед. дӯстони азиз, имрӯз ман кӯдаконро ба детсад бурдам ва дар роҳ ба магазин даромадам. чизҳои даркориамро харидорӣ кардам ва боз ба аптека даромадам ва барои кӯдакон витамин харидам. як хоҳар пурсиданд ки дар бораи ҳамин витамине ки ман ба кӯдакон медиҳам муфассалтар маълумот диҳам. дӯстони азиз, аз сабаби он ки дугоникҳои ман бо вазни бисёр кам таваллуд шудагӣ ҳастанд, барои ҳамин ман дар 3 моҳ як бор витамини пикавид медиҳам барои иммунитет ва аппетиташон хубтар шудаанд. ин пикавид дар ҳама аптекаҳо ҳаст. нархаш аз 500 то 600 рубл. ду намуд мешавад: поливитамин ва мультивитамин. албатта мультивитаминаш хубтар аст. аз сабаби он ки мультивитамин набуд дар аптекаи мо, барои ҳамин поливитамин гирифтам ва боз ана продуктаи харидагиамро навор кардам. сметана, овсяной хлопья, сирок глазированный, камтар орех, ҳамин хел чизҳоро гирифтам. ширинӣ барои кӯдакон ва албатта барои малика каша детская. гарчанде синну соли малика калонтар бошад ҳам 3.5 сола шуд, каша мехӯрад. каша шабона хуб намеравад. пештар дар як сутка 3 то 4 то каша мехӯрд. ҳозир бошад камтар, 2 то 1 то мехӯрад. дӯстони азиз, боз як хоҳар хоҳиш карданд ки дар бораи гражданство маълумот диҳам. пурсиданд ки агар зану шавҳар ЗАГС надошта бошад чӣ хел мешавад. зану шавҳар ЗАГС надошта бошад, модар гражданини Тоҷикистон бошад, падар гражданини Русия бошад, кӯдак метавонад гражданствои падарро гирад, яъне гражданини Русия шавад. лекин пурра ҳамаи маблағҳое ки ба кӯдак медиҳанд ҳамаш ба номи падараш мешавад, яъне материнский капитал, детские пособия, ин ҳамаш бо номи падараш мешавад. баъд кӯдак ки гражданство гирифт, модар ҳам метавонад гражданство гирад. агар через анами кӯдакатон метавонед гиред шумо ҳам без ЗАГС. боз як хоҳар хоҳиш карданд ки дар бораи единовременное пособие 10 000 барои мактаббачаҳо маълумот диҳам. агар кӯдакатон гражданини Россия бошад, лекин метиркааш метиркаи тоҷикӣ бошад, дар анами ҳолат шумо метавонед фақат ба воситаи пенсионный фонд документторӣ кунед барои анами гирифтани пособия. заявление пур мекунед, баъд мегиред. онҳое ки гражданствои российскӣ доранд, метиркаи кӯдакашонам российскӣ аст, шумо метавонед бо воситаи госуслуги гиред. яъне аз хона набаромада дар телефонатон анами госуслуги агар дошта бошед, бо воситаи ҳамин осонтар аст гирифтан. баъд хоҳарони азиз, агар шумо хоҳиш дошта бошед, ман ба шумо дар бораи кӯдаконро чӣ хел гирифтам ва ба чӣ хел душвориҳо дучор шудам ба шумо нақл мекунам. агар хоҳиш дошта бошед, дар комментария нависед. албатта дар видеои оянда муфассал ҳамаашро ба шумо нақл мекунам. дар ин ҷо дӯстон, ман барои нон хамир кардам ва барои булочка хамир кардам. ба шумо навор гирифтам. ана хоҳарони азиз, нони мо ҳам тайёр шуд. 4 дона нон шуд, калон калон шуд, 4 дона шуд. бисёр пухтан наметавонам, барои он ки духовка мо беҳад майда. ана ҳамин 4 дона нон ва булочкаро ман қариб 5 соат пухтам. хоҳарони азиз, дар ин ҷо модарам ба ман ана ин хел самбусаҳои беҳад бамазаро фиристоданд бо гӯшти гӯсфанд, рубленное мясо, чӣ хеле ки мегӯянд. боз хоҳарони азиз, ташаккури зиёд гуфтаниам барои комментарияҳои хубатон, ба дуоҳои некатон. раҳмат ки маро аз хотир намебароред. ҳар рӯз як
چیزی خوب گپی خوب менависед. ана дар ин ҷо булочкаҳои мо тайёр шуд. барои фасон кардан рости гап вақт надоштам. бояд ужин тайёр кардан дар кор буд. барои ҳамин ана бинед чӣ хел дарунаш пухтагӣ аҷоиб нағз омад. дӯстони азиз, ман акнун ужин тайёр мекунам ва баъд уборка мекунам ҳавлиро. марҳамат, бо мо бошед. زندگی بیداری است یا خواب رویاست، زندگی هستیست یا پنداری بودن، زندگی دیدار یاری محجبینه یا غمی شیرین هجرانش کشیدن، زندگی بیداری شبهای تار است یا شکر خوابی سحرگاهی جوانی، زندگی اندیشه امروز و فردا یا که فکری زندمانی یا نمانی، من ندانم زندگی چیست، این سوالی که برا صدها جواب است، من ندانم زندگی چیست، این سوالی که همیشه بی جواب است. زندگی به عشق تا پیری رسیدن یا که عاشق بودن و پیری ندیدن، یا چو خسرو کام دل حاصل نمودن، یا چو مجنون وسعتی صحرا گزیدن، زندگی با خودی و عقل است و تدبیر، یا که آن به خودی و عشق و جنون است، زندگی پیمانه پر از شراب است، یا که جامی خشک و خالی و نگون است، من ندانم زندگی چیست، این سوالی که برا صدها جواب است، من ندانم زندگی چیست، این سوالی که همیشه بی جواب است، این سوالی که همیشه
بی جواب است. ساعتی در دودمی غم بگذرد، روزی سخت و تنگ یک دم بگذرد. ساعتی در دودمی غم بگذرد، روزی سخت و تنگ یک دم بگذرد. هر بلایی که عظیم است و علیم، هر بلایی که عظیم است و علیم، از سری فرزند آدم بگذرد، از سری فرزند آدم بگذرد. بگذرد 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 بگذرد. عیش و مستی رو نباشد عاقبت، چون زنی چشم کن هم بگذرد. هرچی درد و داغ دادی بر دلم، همچنان باران نم نم بگذرد. هر بلایی که عظیم است و علیم، هر بلایی که عظیم است و علیم، از سری فرزند آدم بگذرد، از سری فرزند آدم بگذرد. بگذرد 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 بگذرد.